артиши миллии сипари боэътимоди давлат ба шумор меравад. Салом арз мекунем ба якояке шумо бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. Ин барномаи ҷасорат аст ва тасмим гирифтем ки дар ин барнома шуморо бо вазъи хизмати ҳарбии сарбозон дар қисми ҳарбии 01 24 қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии Амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ошно созем. моро ҳамроҳӣ кунед. артиши миллии сипари боэътимоди давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. имрӯз ин артиш симои худро куллан тағйир додасту дар қисмҳои ҳарбӣ барои афсарону сарбозон шароити созгор муҳайё карда шудааст. зеро артиш дар давлатдории миллӣ нақши босазо дошта барои сулҳу суботи комили ватан ва амнияти миллӣ муҳим ва зарурист. артиши миллии Тоҷикистон ки зодаи замони соҳибистиқлолист, имрӯз бо базаи моддиву техникӣ фаъолияти пурсамар дорад. дар қисми ҳарбии 0124 қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии Амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон сарбозон тан ба тан истода адои хизмат намуда истоданд. ҳайати шахси қисми ҳарбии 0124 асосан ба дарсҳои тайёрии ҷамъияти гуманитарӣ, тайёрии командирӣ ва дигар дарсҳое ки барои ҳисси ватандӯстӣ равона карда шудааст меомӯзанд. ҳайати шахси сарбозон бошанд бисёртар аз тарафи ҳайати афсарон барои ҷисман рӯҳан солим шудани онҳо бисёртар дар иду маросимҳо чорабинии варзишӣ ташкил карда мешавад ки ин ҳам бошад ҳайати шахсиро ба рӯи ҳайати шахсиро барои боз ҳам устувор ҳам будани сарҳади давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ва солимии нерӯбандии ҳайати шахсӣ бисёр такони ҷиддӣ медиҳад ва муҳим мебошад. тавре маълум аст сарбозон дар раванди адои хизмат ба машғулиятҳои омӯзишии соҳавӣ фаро гирифта мешаванд ва афсарон кӯшиш мекунанд ки пеш аз ҳама ҷавонони диёр бо зиракии сиёсӣ ва далериву ҳушёрӣ ватани азизамон Тоҷикистонро ҳифзу мудофиа намоянд. дар қисми ҳарбӣ барои сарбозон синфхонаҳои мусаллаҳ бо лавозимоти хониш муҳайё мебошад ва сарбозон ҳангоми омӯзиш аз мактаби давлатдорӣ ҳуввият ва арзишҳои миллӣ бархурдор гардида бо ҷавонмардиву ҷасорат ва матонати рустамона баҳри ҳифзи сарҳади кишвар ва таъмини сулҳу суботи сартосарӣ камари ҳиммат мебанданд. аз чеҳраи самимонаи сарбозон маълум гардид ки онҳо бо ҷавонмардии хеш кӯшиш мекунанд давраи хизмати ҳарбиро софдилона ба анҷом расонанд ва дар раванди адои хизмат аз худ сарбози боинтизом ва қавиирода нишон диҳанд. баъд аз хатми коллеҷ ин тӯли 8 моҳ мешавад ки дар ҳамаи қисми ҳарбии 0124 Кумитаи давлати Амнияти миллӣ хизмат карда истодам. дар ин 8 моҳ яъне ки тамоми шарту шароит, ҷои хоб, хурду хӯрок ҳама чӣ барои мо муҳайё аст. дар баробари ин мо дар чорабиниҳои фарҳангӣ, дар чорабиниҳои варзишӣ, яъне ки дар ҳар як чорабинӣ мо фаъолона иштирок мекунем, саҳми худро мегузорем. ба ғайр аз ин бо ба кишоварзию ба дигар корҳо машғулем ки масалан нафарое ки дар сарҳад хизмат мекунанд, мо барои онҳо яъне ки маҳсулотро омода мекунем, яъне ки пешниҳод мекунем ки онҳо хизматро сарбаландона пеш бибаранд.
барои сарбозони қисми ҳарбӣ адабиёти соҳавию бадеӣ муҳайё карда шудааст, то онҳо дар вақтҳои пешбинишуда ба мутолиаи китоб машғул гардида ба худ ғизои маънавӣ гиранд. тибқи иттилои масъулин, таъмини адабиёт дар қисми ҳарбӣ марҳила ба марҳила ба роҳ монда шуда истодааст, то китобҳои тозанашри ҳуввияти миллӣ дошта ва ватандӯстона ба дасти сарбоз расаду онҳо ҷаҳони маънавии худро бою рангин намоянд. یک سال و 7 ماه می شود که در صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان خدمت خود را پیش برده ایستادم. خدمت این مکتب مردانوی است و شرف است. برای همین بیاد همه خدمت کنم. شرایط برای ما خیلی مهیا است. جای خوب، خورد و خوراک همه چی رو تعیین میکنم. ошноӣ пайдо кардан бо зиндагии сарбозон аҷиб аст. ҳар нафар мехоҳад ки аз ҷойи хоб, шароит, фароғат ва дигар муҳимоти зиндагии сарбозон бохабар бошад. хушбахтона дар ин самт қисмҳои ҳарбӣ мушкилӣ надоранд, то имконияту шароити созгор барои сарбозон муҳайё карда шудааст. бояд гуфт ки дар 20 солаи охир дидорбинии сарбозон аз ҷониби волидони онҳо ба таври дастаҷамъӣ низ ба роҳ монда шуд, ки ин боиси хушнудӣ ва ихлосмандии ҷомеаи кишвар гардид. ҳамакнун волидон ва наздикони сарбозон имкон пайдо карданд, то сайри қисмҳои ҳарбӣ намоянду аз аҳволи фарзандони худ бохабар гардида аз ҷои зисти онҳо дидан кунанд. мо низ мушоҳида намудем, ки дар ин самт дар қисмҳои ҳарбӣ корҳои зиёди назаррас ба анҷом расонида шудааст, то барои сарбозон шароити маишӣ муҳайё бошад. ҳолати санитариву тозагии бино пайваста таҳти назари кормандон қарор дорад. дар ҷасну маросимҳо итоат падару модарон ташриф меоранд. ин ҳам бошад, онҳо аз хобгоҳи сарбозон, аз хурду хӯрок ва шароити сарбозон шинос мешаванд, ба дидорбинии сарбозон, ба дидорбинии якдигар мерасанд ва айни замон дар қисми ҳарбӣ оиди хурду хӯрок, оиди ҷои хоби сарбозон ягон камбудӣ вуҷуд надорад. саломатӣ барои ҳар як шахс муҳим аст. аз ин рӯ нуқтаи тиббии қисми ҳарбӣ доимо фаъол асту дорои шароити муосир. ҳар сарбозе ки вазъи саломатиаш тағйир меёбад, ҳатман зери назари кормандони соҳаи тиб қарор мегирад. барқарор намудани вазъи саломатӣ дар қисми ҳарбӣ 0124 асосан бо истифодаи гиёҳҳои шифобахши ватан ба роҳ монда шудааст. боиси таъкид аст, ки қисми ҳарбӣ 0124 заминҳои зиёдро дар ихтиёр дорад ва сарбозону афсарон бо истифода аз шароити мусоид ва ҷиҳати дар амал татбиқ намудани нақшаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи самараноки ҳар қитъаи замин ба кишоварзӣ машғул мешаванд. асосан гармхонаҳо ҷиҳати маҳсулоти барвақтӣ кӯмак мерасонанд ва тибқи иттилоъ маҳсулоти ҷамъоварда ба сарҳади кишвар ба қисмҳои ҳарбӣ қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти
ҳайати миллии ҷумҳурии тоҷикистон равона карда мешаванд. маҳсулоти тару тоза ва аз ҷиҳати экологӣ манфиатоварро маҳз дар заминҳо сарбозон кишт намуда нигоҳубин мекунанд ва ҳосили фаровон ба даст меоранд. дар ин баробар ин имконият медиҳад ки ҳамарӯза сарбозон бо сабзавоту мевагӣ таъмин бошанд. илова бар ин чорводорӣ низ дар қисми ҳарбӣ ривоҷ ёфтааст ва маҳсулотҳои ширӣ барои сарбозону афсарон дастрас аст. иқдоми мазкур самаранок истифода кардани қитъаи замин, меҳнатдӯстиву хешаншиносии сарбозонро рушд дода, дар самти солимии онҳо мусоидат менамояд. сабзкориву гулкорӣ ва ороиши навъҳои гуногуни гул дар заминҳои қисми ҳарбӣ парвариш карда мешаванд ва бо нашъу намои зарурӣ ба маконҳои асосии ин гулҳо интиқол дода мешаванд. ҳайати шахсии қисми ҳарбии 0124 чихеле ки дар асоси сиёсати пешгирифтаи асосгоҳи сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҳар як порчаи замине ки дар қисми ҳарбии 0124 вуҷуд дорад самаранок истифода бурда мешаванд. инчунин ногуфта намонад ки ҳайати қисми ҳарбии 0124 асосан таъминкунандаи дигар қисмҳои ҳарбӣ дар масъалаи хӯрокворӣ ва озуқаворӣ мебошад. масъулини қисми ҳарбӣ кӯшиш карданд то паррандапарвариро низ ривоҷ диҳанд. тухму гӯшт ҳамакнун ба ин қисми ҳарбӣ ва дигар қисмҳои ҳарбӣ қушунҳои сарҳадӣ маҳз аз ҳамин макон таъмин карда мешавад. дар 4 фасли сол кабудиву маҳсулоти ширӣ ва меваву сабзавот ба сарбозон дастрас аст. ин аз меҳнати ҳалоли онҳо дар замин дарак медиҳад. ин амалҳо ба номгӯи корҳои иловагӣ шомил мегарданд ки сарбозон дар вақтҳои холигӣ ба онҳо машғул мешаванд ва дар ин баробар эҳтиёҷоти дар ин самт мавҷуд буда бартараф карда мешавад. ҳамин аст ки ошхонаи қисми ҳарбӣ ҳамарӯза махсус оро дода мешавад. номгӯи хӯрокҳои сарбозон ғанӣ аст ва хӯрокҳо ҳама бо маҳсулоти тоза ва дохилӣ омода карда мешавад. реҷаи хӯрокхӯрии сарбозон дар ин қисми ҳарбӣ дигаргуна аст, яъне масъулин бо истифода аз имконоти мавҷуда дар як рӯз 4 маротиба сарбозонро бо хӯрок ва сабзавоту мева таъмин менамоянд ки аз иқдоми пешгирифтаа сарбозон рӯҳбаланд гардиданд. طول 8 ماه میشود که در صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان ادای خدمت می‌نمایم. در این قسم حربی خیلی چیزا رو آموخته‌ام. اینچنین عین حال در این قسم حربی تمام شرایط خیلی مهیا است. اینچنین باز در وقت‌های خالی ما با کتابخانه اینچنین باز در چهاربینی‌های ورزشی، فرهنگی و فراغتی فعالانه اشتراک می‌نماییم.
ҳамакнун анбори хӯроквории сарбозон дар ин қисми ҳарбӣ пурзи маҳсулот ва хӯрокворист. аксари ин маҳсулотҳо дастранҷи худи сарбозону афсарон мебошад. дар баробари ин масъулини қисми ҳарбӣ кӯшиш мекунанд ки дар самти маҳсулоти хӯрокворӣ ва таъмини сарбозон бо маводи ниёзи аввалия мушкилӣ набошад. чунин шароити арзанда аз сарбозон талаб мекунад ки адои софдилонаи хизматро пеша намоянд ва чун сарбозони сазовори ватан дар хати марз бошанд. истиқлолияти давлатӣ шароит фароҳам овард ки дар қисмҳои ҳарбӣ чунин шароити мусоид ба сарбозону афсарон муҳайё карда шавад ва акнун мақсаду нияти далерони ватан ҳифзи арзишҳои миллӣ ва мудофиаи кишвар дониста мешавад. бинандагони азиз, расидем ба анҷоми барномаи ватандӯстонаи ҷасорат. Хайр, то наздиктарин дидор, саломат бошед.